Ман дирӯз бо Меҳроб будам. Ба забони русӣ чӣ хел тарҷума мешавад? Дар комментария нависед. Бо ҳамроҳӣ дар забони русӣ тарҷума мешавад с. Агар мо ин калимаро пеш аз номҳои мардона истифода барем, номҳои мардона агар бо ҳамсадоҳо тамом шуда бошанд, ба худ қабул мекунанд бандаки ом. Мисол: бо Исмат с исматам. Дилшод с дилшодам. Бо Эҳсон с эҳсонам. Ман дар кӯча бо Дилшод ҳастам. Я на улице с Дилшодом. Ман дирӯз дар мактаб бо Рустам будам. Вчера я был в школе с Рустамом. Ва агар бо номҳои занона ояд ва номҳои занона агар тамом шуда бошанд бо садоноки а ва ё ин ки я, ном қабул мекунад бандаки ой. Мисол: бо ҳамроҳи Азиза с Азизой. бо ҳамроҳи Меҳрона ё ин ки бо Меҳрона с Меҳронай. бо ҳамроҳи Аниса бо Аниса с Анисой. Дирӯз Аниса бо Азиза буд. Вчера Аниса была с Азизой. Азиза бо Аниса дар як синф таҳсил мекунанд. Азиза с Анисой учатся в одном классе.